Салом, бинандагони азиз, таҳаввулоти Тоҷикистон ва ҷаҳонро аз Радиои Озодӣ пешниҳодатон мекунем. Шаълои Гулхоҷа ҳастам дар хидмататон. Имрӯз 25 октябр атрофи ин мавзӯъҳо суҳбат хоҳем дошт. Рубл боло рафт, доллар поин. Наздикони муҳоҷирон аз ин тағйирот хушҳоланд. Бонки миллӣ сабабро тавзеҳ намедиҳад. Кӣ контрол мекунад? Ягон ойлик зиёд намешавад, ҳама чӣ мепарад нарх. Чӣ хел зиндагӣ кунем? Ними давлат буромада рафт. Поёни интихоботи президентии Ӯзбекистон. Дар фурсати наздик натиҷаи пешакии ин маъракаи сиёсӣ эълон мешавад. Ва дар як озмуне дар Олмон мардони хушбуруту дорои ришои ғайримаъмулиро интихоб карданд. Мӯйлаби ман барои иштирок дар ин озмун ба қадри кофӣ дароз нашуда буд. Дар ин ҷо зичӣ, дарозии ришу бурути бисёриҳо ва шеваи ороишашон хуб буд. Қурби рубли русӣ дар Тоҷикистон ба таври чашмрас боло рафтааст. Наздикони муҳоҷирон аз ҷаҳидани нархи рубл хушҳоланд, чун маблағи мегирифтаашон бо сомонӣ зиёдтар мешавад. Аммо бархеи дигар мегӯянд, бо гарон шудани чанд маҳсулоти ниёзи аввал боло рафтани қурби рубл ба зиндагиашон таъсире надорад. Муллораҷаб Юсуфӣ ва Нигораи Фазлиддин ҳамин мавзӯъро пайгирӣ карданд. Болоравии қурби рубл дар баробари асъори миллии сомонӣ аз оғози моҳ шурӯъ шуд. Рӯзи 25 октябр бонкҳои Тоҷикистон арзиши 1000 рубли русиро қариб 160 сомонӣ муқаррар карданд, ки дар муқоиса ба оғози моҳ 5-6 сомонӣ гаронтар аст. Чанди доданд-тон? 59. Чеҳраи кушодаи ин зан ба хотири боло рафтани қурби рубл аст, чун назар ба як моҳи пеш маблағи фиристодаи писари муҳоҷирашро бо арзиши баландтар бо сомонӣ иваз карданд. Хай соз беҳтарин хестеста хай курсш пеш 45 35 будиним, хел пас буд охи пеш. Ин мард барои гирифтани нафақааш, ки аз сӯи Русия пардохт мешавад, ба бонк омадааст. Чанд ҳазор рубл мефиристам пенсиятон? 20 000. Курс баланд шад, барои мо хуб, хай як сум, 2 сум зиёд мешавад. Дар ҳоле ки бисёре аз наздикони муҳоҷирон аз болоравии қурби рубли русӣ дар кишвар хушҳолӣ мекунанд, бархе ҳам мегӯянд, бо назардошти болоравии нархи бархе аз маҳсулоти ниёзи аввал дар кишвар, ин болоравии қурби рубли русӣ шояд чандон ба зиндагии онҳо таъсир накунад, чун тақрибан дар 2 моҳи ахир нархи орд ва инчунин нархи сӯзишворӣ дар кишвар ба таври назаррас боло рафт. Конфет 40 сум буд, 46 сум. Кӣ контрол мекунад? Ягон ойлик зиёд намешавад, ҳама чӣ мепарад нарх. Чӣ хел зиндагӣ кунем? Ними давлат буромада рафт. Кӣ пул рой мекунад? Набераҳом. Набера чанд сум рой мекунад? Хай, 1000 сум, 800 сум, 100 сум. Инҷа бо хона мешавад. Ҳамин орда бугӯ, гандума бугӯ, ки чӣ хел қадар баланд мешавад. Барои он ки нархи рубл ба ҳадафи геосиёсӣ. Мақомоти тоҷик ҳанӯз нагуфтанд, ки сабаби боло рафтани нархи рубл дар чист, вале бархе коршиносон мегӯянд, раванди боло рафтани қурби рубли русӣ ба гарон шудани нафт дар бозори ҷаҳонӣ рабт дорад. Сабаби чунин тағйиротҳо дар бозори асъори Тоҷикистон ин дар чи аст? Дар ивазшавии мавқеи рубл дар бозори асъори ҷаҳонӣ аст. Рубл оҳиста оҳиста мавқеи худро устувор карда истодааст. Чӣ тавре ки ба ҳамагон маълум аст, аз ҳисоби нафту газ, аз ҳисоби дигар стратегияҳои иқтисодии худи Федератсияи Россия рубл мавқеи худро устувор кардааст. Вале ин таҳлилгари тоҷик болоравии қурби рублро муваққатӣ медонад. Ҳамин гуна пасту баландшавии асъори русӣ дар соли 2014 ҳам ба назар расидагӣ буд, лекин дар байни 2-се моҳ аллакай рубл мавқеи худро устувор кард ва боз ба нархи қаблияи худ бо баргашта буд. Ин раванди як муваққатӣ аст. Шояд, эҳтимол аст, ки байни то моҳи декабр бо рубл мавқеи пештараи худро ишғол кунад. Мавзӯи қурби рубл барои мардуми Тоҷикистон муҳим аст, чун солона ҳудуди 1 миллион шаҳрванди кишвар барои кор ба Русия мераванд ва маблағи фиристодаи онҳо манбаи аслии рӯзгори наздиконашон дар ватан аст. Вале дақиқ нест, ки хурсандии пайвандони муҳоҷирон аз боло рафтани қурби рубл то кай давом мекунад. Муллораҷаб Юсуфӣ, Нигораи Фазлиддин, Озодӣ, Душанбе. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои дигар. Мақомоти интизомии Русия Бахтиёр Усмонов, як зодаи Тоҷикистонро, ки парвандааш дар додгоҳи ҳуқуқи башари Аврупо пирӯз шуд, аз ин кишвар берун карданд. Бахтиёр Усмонов, ки 2 сол дар яке аз боздоштгоҳҳои Русия бегуноҳ нигаҳ дошта шуда буд, аз вилояти Новгород ба Душанбе ихроҷ шудааст. Ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод парвандаи Бахтиёр Усмоновро пайгирӣ дошт ва ҳамин ҳоло дар студия бо мост. Дуруд бар шумо. Аввал ҷузъиёти ба Тоҷикистон бозпас фиристодани Усмоновро бароямон мегуфтед. Бале, Шаҳло, пайвандони Бахтиёр Усмонов ҳамин рӯз ба мо гуфтанд, ки ӯро дар Великий Новгород ба деҳқонӣ машғул буд. Мақомоти интизомӣ рӯзи 23 октябр дастгир карда, ба фурудгоҳи Домодедово оварда ва аз он ҷо ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. Абдуғанӣ Беҳнаев, тағои Бахтиёр Усмонов, рӯзи 25 октябр ба Радиои Озодӣ гуфт, бо вуҷуди он ки додгоҳ ҳуқуқи башари Аврупо дар шаҳри Страсбург ҳукм кард, ки ӯ 2 сол дар боздоштгоҳ беҳукм ва ғайриқонунӣ нигаҳ дошта шудааст ва бояд дар Русия бимонад, мақомоти Москва ӯро аз кишвар берун карданд. Мақомоти интизомӣ ӯро бо ин иттиҳом, ки гӯё шаҳрвандии Русияро бо фиреб ба даст овардааст, аз ҳаққи шаҳрвандӣ маҳрум карда буданд. Мақомот гуфтанд, ки гӯё ӯ ҳангоми ба даст овардани шаҳрвандӣ номи ҳамаи хешовандонашро дар ариза навиштааст. Додгоҳи ҳуқуқи башари Аврупо соли 2020 гуфт, ки ин қарори додгоҳи Русия беасос аст ва барои 2 сол дар боздоштгоҳ нигаҳ доштани Бахтиёр Усмонов ҳукумати Русия бояд ба ӯ 11 000 евро ҷуброн бипардозад, вале ин напардохт ва ӯро ба Тоҷикистон фиристоданд. Оё Бахтиёр Усмонов дар Тоҷикистон ҷустуҷӯ мешавад ва ба ҷинояте муттаҳам шудааст ё не? Бибинед, воқеан ҳамин ҷанбаи қазия муҳим аст, чун Бахтиёр Усмонов ба ягон ҷиноят муттаҳам нашудааст ва ӯро дар Русия ҳам фақат ба ғайриқонунӣ гирифтани шаҳрвандӣ муттаҳам мекунанд ва худаш ҳам гуфтааст, ки аризаро бо машварати кормандони идораҳои муҳоҷирати Русия пур карда буд. Баръакси дигар қазияҳо, матбуоти Русия ҳам ӯро фарди заҳматкаш ва падари хубе муаррифӣ карданд, ки дар Новгород ба кишоварзӣ машғул буд ва бо зану фарзандонаш бо нони ҳалол зиндагӣ мекардааст. Бахтиёр Усмонов соли 2007 ба Русия омад ва шаҳрвандӣ гирифтааст ва ҳоло маълум нест, ки зиндагии ӯ чӣ гуна мешавад. Ӯ ҳаққи бозгашт ба Русия надорад ва зану 4 фарзандаш дар Русия мемонанд. Матбуоти Русия ҳам гуфтааст, ки мақомот бо ҳамин баҳонаҳои расмиётӣ зиндагии инсонҳоро ба фоҷиа табдил медиҳанду волидонро аз фарзандонашон ҷудо мекунанду ба дурӣ меандозанд. Дар воқеъ айни ҳодиса бо Каромат Шарипов, ҳомии ҳуқуқи муҳоҷирони тоҷик дар Русия рух дод, ки ӯро аз шаҳрвандӣ маҳрум карданд ва худашро ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. Дар шарҳи расмии қарори додгоҳи Москва гуфта мешуд, ки сабаби ихроҷи Шарипов бо тақаллуб ба даст овардани шиносномаи Русия будааст. Аммо Каромат Шарипов то охири маргаш ихроҷаш аз Русияро кори як гурӯҳи ғаранзон медонист, ки ӯро дар Русия дидан намехостанд. Сипос барои суҳбат. Ман ёдовар мешавам, ки додгоҳи Аврупои ҳуқуқи башар дар гузашта ҳам даъвоҳоеро ба зидди Русия ва бо ширкати шаҳрвандони Тоҷикистон баррасӣ кардааст, вале дар бештари ҳолатҳо Русия қарори ин додгоҳро нодида мегирад. Аз ҷумла соли 2017 Саид Маъруф Саидов, шаҳрванди 29-солаи Тоҷикистон, ки додгоҳи Аврупоии ҳуқуқи башар истирдодашро аз Русия ба Душанбе манъ карда буд, дар шароити мармуз ба Тоҷикистон оварда ва дар зархаридӣ муттаҳам гардид. Шумо барномаи хабарии Радиои Озодиро тамошо доред. Интизор меравад, ки ҳамин лаҳзаҳо натиҷаҳои пешакии интихоботи президентӣ дар Ӯзбекистон эълон шавад. Дирӯз сокинони ин кишвар барои интихоби раиси ҷумҳур барои 5 соли оянда пои сандуқҳои райдиҳӣ рафтанд. Шавкат Мирзиёев, президенти ҳозираи ин кишвар, бо 4 рақиби начандон маъруф вориди рақобат шуд, ки бештар ҷонибдори ҳукумати феълии Ӯзбекистон ҳастанд. 3 ҳизби мухолиф иҷозаи сабти ном ва пешбарии номзадро ба интихобот надоштанд. Ин 6-умин интихоботи президентӣ дар Ӯзбекистон аз замони касби истиқлоли ин кишвар дар соли 1991 мебошад. Бармегардем ба Тоҷикистон. Баъди шикоятҳои зиёди сокинони шаҳри Кӯлоб, бемористони ин минтақа соҳиби мошинҳои муосири ёрии таъҷилӣ шудааст. Пизишкон мегӯянд, мошинҳои нав ба сифати хидматрасонии онҳо ба беморон таъсири худро гузоштааст. То 2 соли пеш Тангем ягона мошини ёрии таъҷилие буд, ки барои аҳолии ноҳияҳои атрофи шаҳри Кӯлоб хидмат мерасонд ва истифода аз он дар роҳи ноҳамвор баръакс вазъи беморро бадтар мекард. Маҳмудҷон Раҳматзода мавзӯъро идома медиҳад. Оҳиста оҳиста ҷои мошинҳои кӯҳнаи ёрии таъҷилиро дар Кӯлоб мошинҳои нав ва модерн мегиранд. 2 моҳи пеш ин ду мошини ёрии таъҷилиро Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, ба беморхонаи ёрии таъҷилӣ тақдим кардааст. Табибони беморхона мегӯянд, ки чунин мошинҳоро дар филмҳои хориҷӣ дида буданд. Дар маркази мо ин гуна мошинҳо вуҷуд надоштанд, балки мо вобаста ба он мошинҳое ки дастрас буданд кӯшиш мекардем, ки хизмати хуб расонем, вале набудани ин гуна мошинҳо албатта таъсири манфӣ ба кори мо мерасон, ки хушбахтона рӯз бо рӯз бо беҳ шудани хизматрасониҳо, таъминот, кори мо ҳам иншоаллоҳ беҳбуд меёбад. Дар бемористонҳои Кӯлоб то вақтҳои охир аз ин ёрии таъҷилии чиноӣ ё машҳур ба тангем истифода мебурданд. Сокинон ҳам аз сифати пасти мошинҳо шикоят доштанд. Аз ин рӯ Файзалӣ Ҳасанов дар 30 соли истиқлолият боре аз мошинҳои ёрии таъҷилӣ истифода накардааст. Аз даврае ки ҳамаи рӯзи истиқлолият сар шуда занг задагӣ нестам. Море ки шав ҳамҷа ҳама мошинои қадра меқапем, мегирем, мерем. Акнун ба гуфтаи табибон мошинҳои кӯҳна моли таърих мешаванд. Вақте ки мошин роҳат ҳаракат мекунад ва дар он дастгоҳҳои барои духтур лозим дастрас мебошанд, ин имкон медиҳад, ки ҳам кори мо нисбатан сабук гардад ва ҳам барои интиқоли бехатари бемор мусоидат намояд. Ҳоло бемористони ёрии таъҷилии Кӯлоб 10 мошин дорад. 6тои он нав оварда шудаанд. Ин ду мошини ёрии таъҷилӣ мошинҳои модерн ҳастанд, ки то кунун назираш дар минтақаи Кӯлоб набуд. Табибон мегӯянд, ки ин мошинҳо кори онҳоро осон мегардонад. Дар ҳолатҳои изтирорӣ ба гуфтаи табибон онҳо метавонанд аз ин гуна мошинҳо истифода баранд, чун ба гуфтаи онҳо тамоми лавозимоти тиббиро муҳайё ҳастанд. Табибони бемористони ёрии таъҷилӣ мегӯянд, хизматрасонии онҳо ба мардум беҳтар шудааст, аммо беҳбудиро на ҳама ҳис кардаанд. Аммо скориҳои аввал вори мошинҳои майда меоянд, тангино меоянд, ҳар сорт мошин доранд. Пизишкон эътироф мекунанд, ки 10 мошини ёрии таъҷилӣ барои 1 миллион сокини минтақа басанда нест ва умедворанд сол ба сол пешрафт хоҳанд кард. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Дар мусобиқаи байналмилалии ришу буруд ва ё мӯйлаб дар Олмон, ки рӯзи 23 октябр баргузор шуд, беш аз 100 нафари хушбуруд ва соҳибони ришҳои ғайримаъмулӣ аз кишварҳои гуногун иштирок карданд. Ҳоло ҳамро мебинем, ки кадоме аз хушбурудҳо пирӯз омаданд. Ришу буруд ва ё мӯйлаб бо андозаҳо ва шаклҳои гуногунро рӯзи 23 октябр дар шаҳри Эгинг ам Зеи Олмон дидан мумкин буд. Инҷо беш аз 100 хушбуруд ва соҳиби ришҳои ғайримаъмулӣ аз кишварҳои гуногун ҷамъ омада буданд, то соҳиби ҷоизаи дорандаи беҳтарин ришу буруд шаванд. Ҳакамон, ки сартарошони касбӣ буданд, ширкатдорони озмунро аз рӯи парвариш, тозагӣ, шакли ороиш ва зичии ришу буруд баҳогузорӣ карданд. Ралф Шулц, ғолиби бахши риши шоҳона, гуфт, ки 7 сол боз дар озмунҳои гуногуни соҳибони ришу бурудҳои ғайримаъмулӣ иштирок мекунад. Имрӯз бори нахуст муваффақ шудам, ки дар мусобиқаи Олмон ғолиб шавам. То ин замон дар мусобиқаҳои маҳаллӣ ҷои якум мегирифтам ва чанд бор ҷои дуюм ҳам гирифтам. Аз натиҷаи озмун хеле хушҳолам. Карл Музбергер, рақиби Шулц, дар ин озмун ба пирӯзӣ даст наёфт. Мӯйлаби ман барои иштирок дар ин озмун ба қадри кофӣ дароз нашуда буд. Дар ин ҷо зичӣ, дарозии ришу бурути бисёриҳо ва шеваи ороишашон хуб буд. Ин ба ман даст надод ва мағлубиятро бояд қабул кунам. Дар ин озмун бахт на ба рӯи ҳама хандид, аммо онҳое ҳам ки пирӯз нашуданд, аз ширкат дар ин мусобиқа хушнуд буданд. 15 дақиқае ки дар ихтиёр доштем ба поён мерасад. Сипос аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои дигар чун ҳамеша дар сомонаи Радиои Озодӣ гузошта мешавад. Мулоқоти баъдии мо фардо дар барномаи Сархати рӯйдодҳост. Худро эҳтиёт кунед азизон ва худо нигаҳдори ҳар яки шумо.